барномаи чашмаи умед бо Саидмурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм. ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам, тамошобинони азиз, шогирдони азиз, мардуме ки барномаи чашмаи умедро тамошо мекунед. Хеле хушнудам ки ин барнома барои шумо писанд аст. Ҳамватанони азизу гиромӣ, якчанд барномаҳое ки ман карда ҳастам, ҳар якташ ҳар як соҳа ба ҳаст. аз сабаби ки ҳар як барнома ба як соҳа кор метиҳад, ба як соҳа ба мақсади як соҳа ба пеш бурдан. мисол мо дар бораи магазини либоса гуфтем, дар бораи гӯем студентҳо гуфтем, ҳар якташ ба ҷудо ҷудо карда гуфтам, дар бораи хуҷагии қишлоқ, дар бораи ферма кардан ва дига соҳаҳо. умедворам ки ҳар як соҳае ки ман гуфтам, бисёртари шумо барои худатон як таҷриба гирифтагӣ ҳастед. ҳамон соҳаҳо ба мумкин баъзатон бизнес кушодагӣ ҳастед. агар баъзатон бизнес дошта бошед, ҳамон соҳаҳо ба тараққӣ кардаед, ба пеш рафта истодед. ман хеле хурсандам. ин дарс, ин вохӯре ман мехоҳам ки гап занам дар бораи чӣ хел команда сохтана. чиба яке аз чизи асосие ки ҳамин бизнес ба ҳаст, ин командаобразование. ин чӣ гуфтаи гап? шумо ягон вақт наметавонед бизнес сохтан худатон тоқаги қатъи. якта худатон тоқа бизнес кор намекунад. худатон тоқа бизнеса ба пуш бурдан наметавонед, ба пеш бурдан наметавонед. ин чӣ гуфтаи гап? шумо дар дунё ягон касе надидед ки якта худаш тоқа корпоратсия сохта бошад ё компанияи калон сохта бошад. муваффақият ҳаёти шумо ба мебиёд агар ки шумо одамо қатъи кор кардан тавонед, муносибат сохтан тавонед. командаобразование. Проблема асосие ки дар мардуми Средни Азия вообще мардуми мо сахт дида мешавад. мисол мардуми Запад, Америка, Европа, ман чиза дидам. Ваё мегирад кор ба профессионала, а мо мегирем своих, то есть хешу табор, одами худия мегирем. Ваё бошад одами мутахассиса мегирад, мо бошад одами худия мегирем. фарқи анамин беҳад калон байни вақте ки шумо одами худия мегиред ё ки одами профессионала мегиред. фарқаш замину осмон қатъи фарқаш. барои ҳамон одаме ки да мехоҳад ки бизнес созад, вай бояд ки ин чиза фаҳмад. ман намегӯям ки хешу табор нагиред корба, ман намегӯям ки одами худия нагиред. одами худия гирифтан мумкин, не ки ҳамон одаме гиред ки ҳамон кора тод кардан, ҳамон хешу табора гиред корба ки кора фаҳмад, ҳамон хешатона гиред ки профессионал бошад ҳамин корба. агар ҳамон хешатон профессионал набошад ҳамин корба, нагиред ҳамон хеша корба. лучше ҳавая кам рӯсҳои дар кориш ба мушкилиш ба кам пул ёрдам карда гардед, вай беҳтар чем вай корба гирифтанатон. барои ҳама қадар ҳамватанони азизу гиромӣ, якумин чизе ки шумо бояд фаҳмед, фикронатона дигар кунед ки ман бояд ки ҳамроҳи ман бояд ки профессионал кор кунад. вақте ки шумо фикронатон дигар кардед ки ҳамроҳи ман бояд профессионал кор кунад, ҳамон мудда ки хулосаи шумо фикронае ки шумо дигар шуд, шумо дар ҷустуҷӯи мутахассис мешавед. агар ҳамин фикрона мишление фикронатон ҳамин хел набошад, шумо доимо мегӯед ки як касе ёбам ки кора кунад, як касе ёбам ки ҳамин кора барад. вақте ки шумо ин хел кардан гирифтед, кор пеш намерад. шумо мегиред одама, лекин ва одамо пеш намерад. мо ина мегӯем квадратни колесо. чӣ гуфтаи гап? ҳамин квадратни колесо, ҳамин агар мошин мечаспонед ё велосипедма, ҳамтун медорад ҳавая ки замин ба нафтад, лекин ёрдам намекунад ки чарх зада пеш баравад. барои ҳамон агар шумо одами худия гиред, ҳамин бизнес шумо ҳамтун як гӯра нигаҳ доштама мумкин ёрдам кунад, не ки ёрдам кардан наметавонад ки шумо бизнеса тараққӣ диҳед, ба пеш баред. ман ана ина гуфтанӣ ҳастам. ҳамватанони азизу гиромӣ, яке аз чизи асосӣ ман ҳамин аст, яке аз чизи зарури ман ҳамин аст. ҳамин чизе ки ҳозир ман ба шумо гуфта истодам. якум чизе ки мекунед, мишление формировать кунед ки ман бояд ки ба мутахассис кор кунам. ман мехоҳам ки шумо фаҳмед, сета чизба пулаша шумо наметиҳед, пулаша конкурентҳои шумо метиҳад. сета чиза. якум, вақте ки худатон илм мегиред, вақте ки шумо илм меомӯзед, пули ина конкурент метиҳад, шумо не. чиба? чиба ки шумо агар ки мутахассис шудед, шумо доно шудед, соҳиби илм шудед, тавоно шудед, бозора мегиред аз конкурент, доли конкурента мегиред шумо. барои ҳамон пули хондани шумо конкурент метиҳад. охираш ҳисоб ку ҳар як кора охираш ҳисоб. то ахири кора ки нигаҳ карда буромадед, баъд мефаҳмед ки итоге охираш ба се равно ин шумо доли конкурента гирифтаед дар бозор. барои ҳамон пули хондани шумо конкурент метиҳад. як. дуюм, вақте ки шумо профессионал хати кор мекунед, командаи бақувват месозед,
бисёр одамо метарсад ки профессионал кор багирад чиба ки метарса оиликаш гумон мекунад ки зарплати калон мегира оилики калон моҳини калон ҳамон моҳонаи калон ман додам ба зурам намерасад бизнес ма ҳозир майда ҳамин хел фикр мекунад. Лекин на самом деле профессионал пула аз бозор мегирад, а не профессионал дилетант аз шумо мегирад. барои ҳамон вақте ки шумо профессионала кор багирифтед натарсед. Профессионала итоги пулаша пули хондани вая шумо наметиҳед, ина конкурентҳо метиҳанд. барои ҳамон гиред профессионал чиба ки профессионал ёрдам мекунад шумо клиентҳо аз конкурент кашола карда овардан ба. Ин дуюм чи. сеюм чизе ки шумо асоси шуда метавонад. Ин технология. Ҳамин сета чи? Технология харида, технология нағза истифода баред, пули технология шумо наметиҳед, ина конкурент метиҳад. Значит, пули образования шумо, пули команди профессионала, пули технология конкурент метиҳад, шумо не. Шумо ба ёрдами ин сета чи бозора мегиред аввай. барои ҳама қадар ҳама вақт натарсида профессионала кор багиред. Значит, ин ҳамаш блок як. фаҳмиши худи роҳбар дигар шуданаш дар кор, фаҳмиши роҳбар пурра шуданаш дар кор, фаҳмиши роҳбар бизнес мишление пайдо карданаш дар кор ки ман чӣ хел кунам ки команди бақувват созам. Ин якум. дуюм, барои то есть шумо хоҳиш доштатон дар кор ки команди бақувват созам. то командаи бақувват насозед, шумо доимо дар даруни кор мемонед, система пайдо намешавад, бизнес масштабировать намешавад, бизнеса зиёд кардан намешавад. чиба ки командаи бақувват набошад, профессионально кор кардан намешавад. бисёр чизҳоя даже идеяҳое ки дар саратон ҳаст, вой амалӣ кардан намешавад. бисёр возможностие ки шумо ба ҳаёт метиҳад, команди хуб надошта бошед, шумо ино амалӣ кардан наметоед. ин якум чизе ки шумо бояд фаҳмед. дуюм чизе ки аст, сначала что, потом кто. Ин чи гуфте гап? Аввал шумо бояд фаҳмед ки чӣ кор кардан дар кор, баъд ҳамон одамо ёбед ки ҳамин кора кардан метавонад. такрор мекунам. Сначала что, потом кто. Аввал точно фаҳмиданатон дар кор ки ки шумо ба дар корай. барое ки шумо фаҳмед ки кадом одамо шумо ба дар корай, шумо бояд ки карта бизнес процесса нависед. Полностью аввал карта бизнес процесса нависед. Основной процесс, вспомогательный процесс, а на бад процесс развития и так далее. Вақте ки шумо ин чизҳо нависед бизнесатон ба, шумо мефаҳмед ки кадом хел одамо шумо ба дар коранд ки ҳамин бизнеса кардан тоед. кадом хел кадро дар корай. Шумо ба инженер дар корай, врач дар корай, технолог дар корай. Ки дар корай, ҳамон ба маълум меша шумо ба. уже шумо вақте ки фаҳмидед ки что делать, то есть кадом результат ман мехоҳам, чӣ кор кардан мехоҳам, чӣ кор кардам дар кор, ҳамона ки фаҳмидед ба мековед ҳамон одаме ки ҳамин кора кардан метавонад. ин уже сеюм блок. аввал что делать, баъд кто делать. Что делать ки фаҳмидед, ба менависед ки ки ҳамин кора кардан метавонад. ба рӯйхат карда мефуред, дарони шиносотон ба ҳаста мехӯлодам ё не. Набошад ки пурсам, ки ман ба рекомендация додам метавонад. аз ки пурсам ки дунадам хеле одамоя. дальше мумкин ки аз як вай дигаш худи клиентотон бошад, аз конкурентотон бошад, аз ки ҳамон одама аз куҷо меёбед шумо ба. шумо бояд ки фаҳмед что делать, то есть чӣ кор кардан дар кор, кадом натиҷа ба шумо дар корай. баъд ковед ҳамон одаме ки ҳамин натиҷа шумо ба ёрдам кардан метавонад ки амалӣ шавад. ҳамин натиҷа ба даст овардан тавонед. Что делать, кто делать. ба ҳавая ковед. мумкин вақте ки шумо точно фаҳмидед ки ҳамин кадом натиҷа шумо мехоҳед, агар ки дарони ҳамин хешу таборатон бошад одаме ки ҳамин кора кардан метавонад, ҳавая даъват кунед. лекин набошад, даъват накунед. ҳамон одама ёбед ки ҳамин натиҷа додам метавонад. ин беҳад зарур. То есть барое ки ин чиза шумо фаҳмед, карта бизнес процесс. карта бизнес процесс менависед, мефаҳмед ин чиза. сеюм коре ки шумо бояд ки кунед, ин структури бизнеса сохтанатон дар кора. структури бизнеса ки сохтед, шумо мебинед ки ана скелети бизнесатон пайдо шуда истода. скелеташ пайдо мешавад, мебинед ки кадом кадр ки ба подчинен мекунад, аз ки бояд маслиҳат пурсаду, куҷо равад и так далее. структури бизнесатон ки пайдо шуд, полностью структура. баъд ҳаме диққататона сохтани команда ба сар кунед. сохтани команда ба. команда ки сар мешавад? команда бухгалтер сар мешавад. чорум етаб ин построение команда. аз ки сар кардан дар кор? именно бухгалтер сар кардан дар кор. проблемае ки персонал баи хеле бисёре бачо. проблеме ки команда баъз хеле бисёре. ҳама қадар проблема бисёре ки команда баи.
ҳамин вақте ки кора шумо сар кардед, шумо доимо якчанда проблема ба во мехӯред. Хочет не может, может но не хочет. Ин чӣ гуфтагам? Мехоҳад кардан, не ки тавонон нест, наметод кардан. Шумо во мехӯред ҳамин проблема ки он бачае ки он одаме ки мехоҳад қатъи шумо кор кунад, кардан наметод. Чӣ профессионал не. Ана оне ки метод кардан, намехоҳад кор кардан. То есть қатъи шумо кор кардан намехоҳад, не ки ва тавонои ва метод кардан. Ё ки қатъитон кор карда истодасу, максимална результат надода истодаст. Чӣ ки намехоҳад кардан. Барои ҳамон чӣ кор кардантон дар кор? Бояд ки дарони команда шумо ҳамин чиза виявид кардан тоед ки касе ки мехоҳаду не ки ҳозир профессионал нест ва ёд додан тоед. Барои ҳамон система обучения сохтантон дар кор ки ва ёд диҳад. Ҳамон система обучения шумо бояд ки ҳамина пурра ёд диҳад. ҳамон командатона. Хочет, но не может. Инаша ёд диҳад. Ана оне ки мехоҳаду не ки кардан наметод, то есть может, но не хочет. Ваяша бояд ки шумо мотивация кунед, мотивационная система. Барои ин гурӯҳ бачаҳо шумо система обучения месозед, барои карьерный рост бурмадан. Барои ин гурӯҳ одамое ки может, но не хочет, то есть метонад, не ки намехоҳад кардан, барои ин гурӯҳ одамҳо шумо мотивационная система месозед, ки инаш мотивирована бошад, инаш ёд гирад. Ба ҳарду амино якҷоя шуда шумо ба ёрдам мекунад ҳамин категория одамҳо аста-аста команди, то есть команда шуда бизнеса сохтан ба. Бизнеса сохтан бе команда ақлӣ не. Ягон вақт мумкин не ки бизнес бе команда пеш баравад. Ин ақлӣ не. Панҷум чизе ки шумо бояд ки кунед. Шумо бояд фаҳмед ки максимални филтр монданатон дар кор. Максимални филтр монданатон дар кор барои найми кадро. Найми кадр, ин чи кадра чи хел нанимат кардан кор ба якчанда филтр буданаш дар кор. Ин камаш ба аз 5та ё ки 3та 5та зиёдтар. Компанияҳо мо 9та филтр истифода мебарем. Шумо ақаллан 3та ё 5та истифода баред, агар даже корхонаи оддӣ бошед. Агар якум филтр куҷо буданаш дар кор? Якум филтр вақте ки шумо реклама метиҳеду одамҳо телефон мекунанд ё ки резюме роя мекунанд. Аз дарони ҳамон одамҳо ҳамаша нагиред, филтроват кунед. Филтроват кунед ҳамон одамое ки мисол ба муносибат аст, одамое ки профессиональный вопрос метиҳад, одамое ки саволтон ма профессионал ҷавоб метиҳад, ҳавоя даъват кунед собеседование ба. Ҳама даъват накунед. Ин якум филтр. Якум филтр телефонный звонок буданаш дар кор. Дуюм филтратон собеседование шунаш дар кор. Моменти собеседование. Чӣ хел собеседование правильно гурзонда команда сохтан, тренингҳои ман ҳаст, управление персонал или эффективные методы управления персонала. Ҳамон тренингҳо обязательно гирифта омӯзед чӣ хел собеседование гурзондан. Ин чизош бисёраш ман мегӯям. Ман ҳозир дайни 20 минут 30 минут ба гуфтан наметавонам шумо ба чизе ки ман 6 соат 12 соат дарс метиҳам. Барои ҳама қадар. Дуюм филтр собеседование. Сеюм филтр стажировка. Чорум филтр ин испытательный срок. Одам вақте ки ҳамин як гузашт, шумо команда сохтан метоед. Ҳар як тиҳава бояд гузарад. Даже ҳамон хештонам даъват кунед дега, ҳамин эрар қатъи гурзонедаш. Собеседование пускай гузарад. Аз шумо не аз дигарҳо пускай гузарад собеседование. Ҳаваям ҳамин хел карьера қатъи, то есть ҳамин филтр ва ҳам бояд гузарад. Касе ки ҳам филтр ба мегузарад, ҳавая гиред. Касе ки филтр намегузарад, не, нагиред. Значит, панҷум механизм барои командаобразование шумо ба ёрдам мекунад, анамин 4та 5та филтра сохтан. Созед филтра. Панҷумаш аттестация. То есть полная баъд аз стажировка, баъд аз испытательный срок бо гурзонаташ экзамен. Бинед ки ҳамин одам дигар шудааст ё не, ёд гирифтааст ё не. Агар ёд гирифтааст монедаш кор кунад қатъи шумо. Ёд нагирифтааст намонед. Шашум. То есть ин 5та чизе ки ҳозир гуфтам то найма. Найма хушрӯ карда монед. Шашум чизе ки шумо бояд ёд гиред ин ҳамин постоянный найм кардан гиред. Агар ки хоҳед ки командатон, то есть компаниятон зиёд шавад, ҳамин доимо постоянный найм кардан гиред. Доимо одамои нава кор ба гирифтан гиред. Вақте ки кор ба гирифтан гирифтед, компания возможност пайдо мекунад ки бисёртар даромад созад и так далее. Но агар ки шумо управление правильно монед. Не агар ки шумо компания шумо ба 5та одам дар кор аст, шумо 15та одам кор ба гирифтед, банкрот мешед. Он хелеш бе намегум ман чизе ки гуфта истодам вай дига. Ман чизе ки гуфта истодам ҳамин ки барое ки бизнеси шумо масштабира шаваду, калон шаваду. Мисол якта магазин доред 20та шавад, 20та магазин доред 50та шавад, якта столови доред 10та шавад, якта чӣ гум гостиница доред ақаллан 5та 10та шавад. Доимо постоянно шумо бояд ки беспреривный найм кунед. Доимо постоянно нанимат карда, кадр тайёр карда меистед. Вақте ки дуюм магазин шуд ё сеюма ва рой мекунад, унҷо кор кардан мегирад.
ҳамин кадровая проблема ҳама проблеми калонтар. Агар шумо ҳамин хел карда ҳаллаш ёбед, хеле кортон тез мешавад. ин 5 фильтре ки гуфтам, панҷуман, шашум. Дальше. То есть шашум беспреривный найм. Барое ки одамо вай доимо проблеми танқиси кадр шумо пайдо нашад. Ҳафтум чизе ки шумо бояд кунед барои командаи бақувват сохтанатон, вақте ки ҳамин кадра корба мегиред, албатта обязательно сразу буданаш дар кор карьерная лестница. Шумо пешаки вай ба карьерная лестница сохта баъд кадра корба гиред ки ҳамин кадр дунад. хотиротума дошта истед. ҳамин ҳафтум чиза. Дута чизест ки кадр бояд сразу дунад. Якумин чизе ки ҳаст, вай карьерная лестница шаки, вай фаҳмад ки ман ҳамин карьера сохта метавонам ё наметавонам. Кадр бояд ин чиза думад ки ман ҳамин карьера сохта метавонам ё ки наметавонам. Вай шумо бояд нишон диҳед, вай бояд шумо ёд диҳед. Ин якум чизе. Дуюм чизе ки кадр бояд сразу думад вақте ки шумо даъваташ мекунед, чӣ хел даромади худаш ба таъсир кардан метавонад. То есть даромади ҳамин кадр аз чӣ вобаста аст. Барои мо коре кунед ки даромади кадр ҳама вақт аз ҳосили меовардагиш вобастагӣ дошта бошад. Вақте ки мисол даромади кадр аз ҳосили меовардагиш вобастагӣ дорад, кадр ҳақиқатан ҳаракат мекунад ки бисёртар результат биёрад. Чунки ки чӣ қадар бисёртар результат биёрад, ҳама қадар бисёртар даромад мегирад ҳамон кадр. Барои ҳамон анамин механизм шумо бояд чотка, конкретно фаҳмед. Ҳаракат кунед ки кадр даромади худаш ба таъсир кардан тод худаш. Барои ҳамин қадар ва фиксирования зарплата ба ҳамин кадр гирифтан мумкин не. Бисёртарш 90-97% гиред сделне ба ки вай худаш даромади худаш ба вилоят кардан тавонад. ҳаштум чизе ки ҳаст, ҳаштум чи? Се намуди дисциплина бояд кадр донад. Трудовая дисциплина, производственная дисциплина, технологическая дисциплина. Кадр бояд фаҳмад ин чизҳои профессионал шудана ёд гирад. Ин чӣ гуфтаги гап? Трудовая дисциплина ин вақти кориш ки аст, вай бояд доимо ҳамин корба вақти кори корба гузаронад. Компютер шиста тамошо кунам, сигарет каши буром, телефон ба ҷавоб диҳам, ин гапо бояд набошад. Технологическая дисциплина, качество коре ки вай мекунад, сифати кораша бинед. Сифати кораш бояд ҷавобгӯ бошад, ҳамон чизе ки шумо ажидат интизор ҳастед аз вай. Сеюм дисциплина ин производственная дисциплина. Ин чи? План. Ҳар як кадр бояд ки план дошта бошад. Агар план надошта бошад, шумо кадрро управлят кардан наметавонед. Шумо бояд фаҳмед ки бизнес ин управление. Бизнес ин управление. Ҳар чизе ки шумо управлят кардан наметавонед, то есть барои нигоҳ кунед, ҳар чизе ки шумо управлят кардан наметавонед, вай масштабировать кардан намешавад, зиёд кардан намешавад. Барои ҳама қадар бизнес ин управление. Ман бо такрор мегӯям, бизнес это управление. Доимо управлят карда гаштан дар кор. Барои ҳама қадар поведение кадра управлят кунед. Агар ки шумо поведение кадра управлят намекунед, кадр худаш правила придумад мекунад. Вақте ки кадр правила худаш придумад кард, шумо банкрот мекунад. Барои он поведение управлят кардантон дар кор. ҳаштум чизе ки ҳаст, мотивационная система бақувват кунед барои кадра, барои ҳамон командатон. Мотивационная система ҳамин хел возможност созед ки кадр ягон ҷо набуравад. ҳамин хел возможност созед ки ҳамин кадр барои выгодне боша қатъи шумо кор кардан, ба ки надо бит очень плохим, чтобы бросать хорошую возможность уйти. Барои ҳамон шумо ҳамин хел возможност созед ки ҳамин одам партофта набуравад аз шумо. Ки тупой метод ки партофта бравад, а нормальный одам гӯ ки не, ман дига ҷо намерам. Ҳамин возможност ки ман ба ин хеле возможности гаронай, возможности хубай, имконияти бақувватай, ман ҳамин имконията бояд истифода барам. Барои мо ҳаштум шаг барои командаи бақувват шумо бояд ки кунед, ин ҳамин хел возможност созед ки ҳамон одам қатъи шумо истифода кор карданаш выгодне бошад, чем рафтан аз командаи шумо. Ин чӣ гуфтаги гап? Супер условия создайте, супер выгода создавайте. Баъд вақте ки шумо супер выгода создават кардед, требованиям баланд кунед, плани хуб монед, гӯед ки хорошо, ту мехоҳӣ пули бисёр кор кунӣ, ман ҳамин хел, ту мехоҳӣ статуси боло бурӣ карьера, пожалуйста, кун, ман ҳамин плани выполням. Дасташ ба план додан гирифт. Кадр ки ҳамон чизе кардан гирифт, тавоно кадр места қатъи ту мерад. Нӯҳум чизе ки аст, ягон вақт слаби кадра корба надорад. Кадре ки доимо жаловаться мекунад, корба надорад. Кадре ки постоянно ғайбат мекунад, сплетни месозад, байни разноглас месозад, байни
дигар кадротун, мисол байни коллектива ва байни команда, ин хеле кадра сразу уволит кунед. Кадре ки дузза мекунад, ёфтед, сразу уволит кунед. Чиба ҳамин хел буданаштар кун. ҳамин хел буданаштар кун. Нигаҳ надоред корхонатун ба кадре ки чӣ гум миннатдор нест. Шумо ҳама қағазбан карда барои вай кор карда истодед ва шумо бояд ки чотка фаҳмед ки кадре бада надоред ягон вақт корхонатун ба. Даҳумин чизе ки мехоҳам гум ин дарсам ба ин чи ҳаракат кунед ки ҳамин фонд оплата трудае ки шумо пул метиҳед командатун ба ҳамин фонд оплата труда аз 24 ин зураш аз 14% то 24-25% ҳамин прибили компаниятуна ташкил тиҳад. Аз полни прибил ага гиред ага аз ҳамин нагузарад. То 24-22 ин зураш. Агар не аз 14 то 18 ҳама правилна. Аз 14 то 18 ҳама правилна. Болош максимум бошад то 26 шудам, ну 25 то 24-25 шудам мегирад. Фонд оплаты труда в общем от прибыли ки шумо метиҳед максимум должно быть то 24-25%. А бонусная система, то есть премиальная система ваш қати 30% бояд бурод. Мана мисол ман корхонам ба аз 14 то 18% ҳаракат карда метиҳем. Ана баъзе корхона ба аз 6 то 12% дига премиальный ба мерад и так далее. В общем итоге 30%. А ҳамин прибыл бояд ки шумо ҳаракат кунед ки танҳо 30% тиҳед фонда оплати труда. Баъд компания шумо ба пеш мерад, ба бизнес сохта метоед, ба коротон обод мешавад. Чунки 30% ага фонда оплати труда бравад, 30-40% дига ҳамин прибили гирифтагитон вай баравад ага амортизация компания ба манен чизоба шумо ба ҳамчун мемонад ҳамчун соҳиби компания, соҳиби объект шумо мемонад ҳамин 20% дигаш. Барои ҳама қадар ҳамватанони азиз, даҳум чизе ки ман шумо гуфтам, фонд оплата труда контрол карда гаштан. Агар ҳамин гуфтагиҳом шумо контрол карда команди хуб созед, бизнеси бақувват карда метоед. Ман ҳозир дар Тошкент ҳастам, ба шумо суҳбат карда истодиам. Хеле миннатдорам ки барномаи ман гӯш мекунед. Ҳамин гуфтагиҳома албатта касе ки бизнес дорад роҳиш кунед. Дар комментариҳо нависед проблемаҳое ки доредтун нисбати команда сохтан. Ба ман ҳамун ин дафъа дарсам ба саволотун ба ҷавоб мегӯям ки ҳамун проблемаҳотун ҳал шавад. Агар команда хати проблема дошта бошед, нависед дар ҳамин чати мо. Барори кор ҳаматун миннатдорам, садсола шавед. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм.